22 октябр дар дораи сафари корӣ ба ноҳияи восеъ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи селбури деҳоти Миралиобод корхонаи дӯзандагӣ ва маркази хизматрасонии дурдонаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншооти навбунёд дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Давлатшоҳ Қаҳҳоров бо маблағи 3 млн 350 000 сомонӣ бунёд ёфт. Корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2023 оғоз ёфта, дар муҳлати пешбинӣ гардида бо сифати баланд ба анҷом расид. Дар рафти корҳои сохтмонӣ беш аз 30 коргари маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. имрӯз барои ман боиси хушбахтист, ки бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи дӯзандагии дурдона ба истифода қарор дода шуд. мо дар ин корхона либосҳои талаба-мактаббачон ва молҳое ки барои содирот ба дигар давлатҳо таъмин карда мешавад истеҳсол менамоем. иншооти навбунёд аз 2 ошёна, бинои ёрирасон, намоишгоҳи махсуси либос, ҳуҷраи корӣ ва маркази хизматрасонии корхонаи воҳиди давлатии Амонатбонк иборат буда, дар он истеҳсоли либосҳои махсус мардонаву занона тибқи фармоиш ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин коргоҳ барои кӯдакон низ либосҳои зебову шинам истеҳсол менамояд, ки аз лиҳози сифат рақобатпазир буда мувофиқ ба завқи харидорон аст. дар ин коргоҳи навбунёди дӯзандагӣ 80 кас соҳиби кори доимӣ ва маоши хуб гардиданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки коргоҳи дӯзандагӣ ва маркази хизматрасонии дурдона дар як шабонарӯз имкон дорад то 110 либоси гуногунро истеҳсол намояд. дар ин корхона тавлиди навъҳои гуногуни маҳсулот роҳандозӣ шудааст, ки бо бренди миллӣ ва мувофиқ ба талаботи ҷаҳонӣ истеҳсол мегардад. зимни шиносоӣ бо фаъолияти корхонаи навтаъсис ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки таҷҳизоти муосири истеҳсолӣ сифати баланди маҳсулотро таъмин хоҳад кард. дар тамоми марҳилаҳои истеҳсолӣ назорати сифат роҳандозӣ шуда, ҳамчунин ба шаклу намуд ва дизайни либос низ диққати хоса дода мешавад. барои ородиҳии маҳсулоти ниҳоӣ дастгоҳи махсуси чопӣ дар коргоҳ насб гардидааст, ки мувофиқи завқи харидорон дар рӯи либосҳо навиштаҷоти гуногунро чоп мекунад. дар маҷмӯъ таҷҳизоти кории корхонаи навтаъсис аз ширкатҳои пешқадам харидорӣ гардида, дар бузургтарин ширкатҳои насоҷии ҷаҳонӣ истифода мегарданд. бо истифода аз имконот дар коргоҳи навтаъсиси дурдона, тамоми марҳилаҳои истеҳсолии либос шурӯъ аз буридани матоъ то ба духтани он роҳандозӣ шудааст. дар ҳамин ҷо сарвари давлат бо маҳсулоти ниҳоии корхонаи дӯзандагии дурдона шинос шуда, ба сифати маҳсулот ва шаклу дизайни он баҳои баланд доданд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат ҷаноби олӣ мерасонам, ки мо занҳои хонашинро ба ҷои кор таъмин карда ба мо чунин корхонаҳои замонавӣ сохта ба истифода дода, инчунин ба соҳибкорони ватанӣ миннатдории худро мерасонем, ки ба мо чунин корхонаҳои замонавӣ сохта ба истифода дода, мо занҳои хонашинро ба ҷои кор таъмин кардам. мо 3 моҳ ин ҷониб таҷрибаомӯзӣ карда имрӯз ба кори доимӣ таъмин гардидем. ифтитоҳи чунин коргоҳҳои истеҳсолӣ барои амалӣ гардидани ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар мусоидат намуда, дар ин баробар имконият фароҳам меоранд, ки соҳаи насоҷӣ рушд кунад ва марҳила ба марҳила коркарди пурраи ашёи хоми маҳаллӣ дар дохил роҳандозӣ шавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раванди истеҳсолот ва дастгоҳу таҷҳизоти насб кардида дар корхона баҳои баланд дода, чунин иқдомҳои бунёдкоронаи соҳибкорони ватаниро намунаи ибрату арзандаи дастгирӣ номиданд. ба кормандони коргоҳи навтаъсис тавсия дода шуд, ки ба сифати маҳсулот диққати аввалиндараҷа диҳанд то либосҳои корхона ҳамчун маҳсулоти рақобатпазир харидорони худро пайдо намояд.